дар яке аз биноҳои истиқоматии музофоти барселонаи испания сӯхтор сар зад. бар асари ҳодиса 3 нафар ба ҳалокат расида, 6 тани дигар захмӣ гардид. дар макони ҳодиса оташнишонон фаъолият доранд. вазъи саломатии захмиёнро табибон вазнин арзёбӣ мекунанд. дар Бразилия буридани дарахтон дар ҷангалҳои Амазонка ба дараҷаи рекордӣ расида боиси хатари экологӣ гардидааст. аксар маврид дарахтон ғайриқонунӣ бурида мешаванд. тавре иттилоъ дода мешавад, яке аз сабабҳои буридани дарахтон ин барои ба даст овардани замин барои бунёд намудани корхонаҳои саноатӣ мебошад ва баъзан аз ҷониби одамон қасдан оташ зада мешаванд. дар минтақаи Гваделупаи Франсия боришоти шадиди борон сабаби обхезӣ ва ярчфароӣ гардид. бар асари офати табиӣ 2 нафар ба ҳалокат расида, як каси дигар дар рӯйхати бедаракшудагон қарор дорад. давоми чанд соат дар ин минтақа зиёда аз 300 миллиметр боришот ба қайд гирифта шуд. дар кишвари Камчаткаи Федератсияи Россия вулкани Каримск дубора хуруҷ кард. дуди ғализ ва хокистарпораҳои он ба баландии 3 километр ба фазо паҳн гардид. вулкани Каримский дар 115 километраи шаҳри Петропавловск-Камчатский ҷойгир буда пайваста хуруҷ мекунад. дар пайи ҳамлаи силобадастон дар Сомалӣ 10 нафар ба ҳалокат расида, 25 каси дигар захмӣ гардид. ҳодиса дар минтақаи аҳолинишини Албараф рух дод. силобадастон ба пойгоҳи низомиён ҳамла намуданд, ки дар натиҷа задухурди шадид ба амал омад. дар натиҷаи тирпаронӣ 20 нафар террорист маҳв карда шуд. дар қитъаи Африқо аз ҷумла нимҷазираи Сомалӣ ва қисми шарқии Африқо хушксолии шадид ба амал омад. коршиносон бар ин назаранд, ки давоми 40 соли охир чунин ҳолат бори аввал ба қайд гирифта мешавад. маъмулан моҳи апрел дар ин ҷо мавсими боронгардиҳо буда, вале имсол боришот умуман ба қайд гирифта нашудааст. табқи маълумоти Созмони Милали Муттаҳид, бо сабаби набудани об ва ғизо зиёда аз 3 миллион сарчорво дар ин ҷо нобуд шуданд. ба 20 миллион нафар сокинони Африқо, ки ба кишоварзӣ машғуланд, хатари гуруснагӣ таҳдид мекунад. намояндагони ЮНИСЕФ изҳор медоранд, ки ҳаёти даҳҳо миллион кӯдакон дар Ҷибути, Эфиопия, Сомалӣ ва Кения зери хатари ҷиддӣ қарор дошта, ба онҳо оҷилан кӯмак расондан лозим аст. дар пойтахти ҷумҳурии мардумии Чин шаҳри Пекин маҳдудиятҳои шадид ҷорӣ карда шуд. бо сабаби хуруҷи навбатии вируси COVID-19 ҳаракати автобус ва метроҳо қатъ карда шуд. давоми як шабонарӯзи охир дар шаҳр 50 ҳолати нави сероятёбӣ сабт гардид. барои мубориза бар зидди вируси COVID-19 аз роботҳо истифода мебаранд. эҳтимол меравад рӯзҳои наздик реҷаи инзиво аз нав ҷорӣ карда шавад. айни замон аз санҷиши тиббӣ гузарондани сокинон барои муайян кардани коронавирус идома дорад. ҳукуматдорони маҳаллӣ дар як ҳафта 3 маротиба аз ташхиси тиббӣ гузаштани сокинонро ҳатмӣ намуданд. تعداد کودکان در یابانیا به حد نهایی کاهش یافته. چنین حالت دوام 70 سال اخیر بار اول مشاهده می‌گردد. طبق معلومات آماری این حال در کشور زیاده از 14 میلیون پسران و دختران تا 14 ساله به قید گرفته شدند. شهروندان خردسال همگی 12% اهالی را تشکیل می‌دهد. کاهش‌یابی شماره کودکان از اول سالهای 1982 عصر گذشته و مشاهده می‌رسد. طبق متخصصان اظهار می‌دارند سطح تولد کودکان دوام چند سال اخیر پایان رفته. در زمان کرونا ویروس این حالت تماما کاهش یافت. در штати Асами Ҳиндустон бар асари зарбаи раъду барқ давоми 3 рӯз 18 нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо тани дигар осеб диданд. боришоти шадиди борон ва раъду барқ дар штатҳои қисми шимолу шарқии кишвар аз аввали моҳи апрел оғоз гардида то ҳол идома дорад. таи 3 рӯзи охир дар 325 деҳа наздикии 5000 нафар бар асари офатҳои табиӣ зарар диданд. давоми як моҳ бошад дар натиҷаи офатҳои табиӣ беш аз 1000 бинои истиқоматӣ خراب گردید. در شهر چانشای مضافاتی خونانی جمهوری مردمی چین گروه‌های نجات‌دهی ضمن عملیات از زیر خرابه‌های بنای استقامتی که 29 اپریل فرو رفته بود جسد 2 نفر را پیدا نمودند. اطلاع داده می‌شود که آن زمان 9 نفر نجات داده شده. اینچنین 39 تن دیگر در روی خط بدرک شدگان قرار دارند. طبق معلومات‌های پیشکی بنابر اثر سازی خودسرانه از جانب ساختمانچیان رخ داده است. بنا اول 6 آشیانه بوده، بعداً در بالای آن 2 آشیانه دیگر ساخته شده است. در رابطه با حادثه رخ داده 9 نفر بازداشت گردیدند.
дар Ироқ бар асари чангу ғубор 10 нафар дар беморхонаҳо бистарӣ гардиданд. Бар асари бӯрони регӣ парвози ҳавопаймоҳо дар фурудгоҳҳои шаҳри Наҷаф ва вилояти Анбор то як муддат боз дошта шуд, зеро сатҳи биниши ҳаво то масофаи 500 метр паст гардида буд. бино ба иттилои коршиносон, чунин вазъи ҳаво ба тағйирёбии иқлим нисбат дода мешавад. дар яке аз биноҳои баланд ошёнаи шаҳри Митиши Федератсияи Россия сӯхтор сар зад. Дар пайи ҳодиса 3 нафар ба ҳалокат расида, як тан дигар ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошт. ҳамчунин 15 нафар аз дуди ғализ заҳролуд гардида таҳти назорати табибон қарор доранд. дар қисми ҷанубу ғарбии Испания тӯфоне ки чанд рӯз пеш ба амал омада буд, обхезиро ба миён овард. дар натиҷа роҳу кӯчаҳо ва таҳхонаҳои биноҳои истиқоматӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор доранд. аз офати табиӣ бештар бошандагони музофотҳои Андалусия, Арагон, Каталония, Мурсия ва Валенсия зарар диданд. дар баъзе минтақаҳо бошад боришоти жола ба қайд гирифта шуд.